яке аз масъалаҳои меҳварии паёми имсолаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар ки 16 декабр ироа гардид, масъалаи вобаста ба энергетикаи кишвар ба ҳисоб меравад. Дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ ба таври равшан нақши давлат дар рақамикунонии иқтисод ва идоракунӣ таъкид шуд. Бо ташаббус ва роҳнамоии пешвои миллат ҷорӣ намудани низомҳои рақамӣ аз ҷумла дар соҳаи энергетика ба таъқиби низоми молиявӣ, коҳиши талафоти нерӯи барқ ва баланд бардоштани шаффофият мусоидат кард. با تاکید کارشناسان و تحلیلگران مسائل صحوی ساحه انرژتیک تحت رهبری دولت به پایه استقلالیت اقتصادی تبدیل می‌یابد. ماه سپتامبر سال 2027 اگریگات سیوم نیروی برقی آبی راغون به کار درآورده می‌شود. استقلال انرژتیکی کشور تامین می‌گردد. пешрафти бо суръати сохтмони нерӯгоҳи барқи оби Роғун ки тибқи иттилоъ имрӯз дар он беш аз 18 000 нафар коргарон, яъне сохтмончиён ва кормандони муҳандисиву техникӣ ва зиёда аз 3900 адад техника фаъолият доранд ва муайян гардидани муҳлати ба кор даровардани агрегати сеюм дар соли 2027 шаҳодати иродаи қавии сиёсӣ ва масъулияти баланди ҳукумат дар расидан ба истиқлоли энергетикӣ мебошад. Расидан ба истиқлоли энергетикӣ ки яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат маҳсуб мешавад, масъалагузории зимни паём бобати ин соҳа сокинони кишвар роҳбаланд намуд. Бо тамошои паёми президенти мамлакат ҳар як сокини бо нангу ор дарк намуд ки мушкилоти норасоии қувваи барқ муваққатист ва барои пурра бартараф сохтани ин мушкилӣ ҳукумати кишвар чораҳои мушаххасро рӯи кор гирифтааст. ҳукумати мамлакат барои бартарафсозии ин мушкилот тамоми чораҳои заруриро амалӣ намуда истодааст. ҳоло корҳои лоиҳавию сохтмони ду нерӯгоҳи офтобӣ бо иқтидори умумии 500 мегаватт 200 мегаватт дар вилояти Суд, 250 мегаватт дар вилояти Қатлон оғоз гардида то моҳи августи соли 2026 ба истифода супорида мешавад. дар маҷмӯъ паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ифодаи равшани сиёсати давлатсозии пешвои миллат мебошад ки бар пояи соботу амният, рушди иқтисодӣ, адолати иҷтимоӣ ва масъулияти давлатӣ бунёд ёфтааст. Ин санад на танҳо натиҷаҳои ба дастомадаро ҷамъбаст мекунад, балки самтҳои аниқи ҳаракати мамлакатро ба сӯи ояндаи устувор ва пешрафта муайян месозад.